Кия да хезе кия ёзякая саолт да. Ту як ситуация буд ки ба маска баромадин кади. Ранги фишка буд як чизе ки шод батли ту фавик олям не раскрытие. Шахи мо як видеоро нигоҳ кардам. Клип кадаем мирава ахир да қати шон. Чӣ мекунад шаҳриёр ма тура соф бовар намекардам ки ту сағираи хеле коро мекунӣ. Шон боиду. Ма шахира хонамон бурдагим, пуло бурдагим. Қати шон батл кардан буд важно ё ки барои дига чӣ? Барои дига чӣ? Табобат аз ҳама намуди бемориҳо бо сиёдонаи алҳадая дар шакли равған ва капсула. Омега 3 равғани муҳӣ барои бемориҳои дил, хирашавии чашм, фаромӯшхотирӣ, барои бемориҳои геморрой ва барои бемориҳои кирми бадан. Агар духтаро бо шумо гап назанад, шумо метавонед аз духиҳои софсавдо ки бо феромонанд истифода баред. Доруҳо барои сафедшавии пӯсти бадан, ё ин ки қадатон паст асту мехоҳед қадди худро баланд кунед, ё ин ки шумо риш надореду мехоҳед риш бароред, ё ин ки шумо мӯи сар надоред мехоҳед мӯи сар бароред. Агар шумо хароб бошед, мехоҳед фарбе шавед, пас метавонед аз протеин ва гейнерҳои софсавдо истифода баред. Суроғаи магазинҳо барои харидорӣ кардан дар шаҳри Москва метро Автозаводская ва дар шаҳри Санкт-Петербург метро Сенная площадь. Ё ин ки шумо метавонед аз рақамҳои рӯи экран буда истифода баред. Доставка дар шаҳри Москва ва Санкт-Петербург аз 1 то 3 соат, барои дигар шаҳрҳо бошад доставка то 3 рӯз мебошад. Аз номи канали мо гап занед, ба шумо тахфиф карда мешавад. Салому алейкум тамошобинони гиромӣ. Чӣ хеле ки мебинем меҳмони имрӯзаи мо дар барномаи суҳбатмон Зафар, яъне райдерай, чемпиони батлери соли 2015, чемпиони батлери соли 2017 ва хушомадӣ брат ва иштирокчии батле ки бояд батли аср мешид ва нашид, батл против Шон МС. Ва яким савол ҳам мешавад ки ту дар ҳамин батл қати Шон МС чанд қат риди? Я моҳи ровна қати нависондан азиёт кардан бошад. Чанд қа нависиш, чанд қа азиётш кардӣ? Я ҳафта нависондам, 2 ҳафта азиёт кардам. Азиёт кардан қинда ё ки навиштан? Азиёт кардан. Яъне ӯ чизера ки қин нест, просто вақтам мегирад. Вақтам мегирад, агар не қин нест, не нависондан. Чанд сатр нависа гирдӣ? Бисёри бад буд. Короче, чанд қаре ки хондам, ҳамон қарига нахондам. Мо наметонем чанд қа хондагӣ? Хай, короче, як 40 минутча хондам, 40 минути дигар дар запас доштам. Барои чӣ нахондӣ? Охир бас буд, шон боиду. Ту ғамгин несӣ ки ҳамин батлда ту максимал нахта влажид кардӣ ва батл набуромад? Хай, ма да фарқ надорам, ма да главни ма барои дига Шон батл кардан. Қати Шон батл кардан буд важно ё ки барои дига чӣ? Барои дига чӣ? Ма да сум дар кор омадам, сума гирифтам. Не ки мебуромад бо зур меши, не ки набуромада ҳама медонам ма задам. Ту дар ҳамун батл мегӯй ки в общем намёк давое ки мастер тайёри табин, мастер сурара дар назар дорӣ ё ки мастер Исмаила? Як сабук ше маълум мешавад. Ира дар канали худам мегӯм, баъд намек накунам. Ки кадом мастер. Я батлои пешинадам мегуфтам, ҳамин намёкам медодам, ба фикрам худат курсии худат медонӣ ки яъне ки мухлисо дори дар кор. Ман барои ҳамон мегӯям ки агар ки дар кор значит доли дар кор нест. Ту айкайда дурунут в общем решаться кардӣ ки каналта месозиву дальше ҳамаи продюсента дар канал мепартои в общем айпаси канал бошад. Баъди переход шидан дар зиндагӣ. В общем баъди зан гирифтан. Ту як ситуация буд ки ба маска баромадин кардӣ. Сабабаш чӣ буд? Хид накунад ки ман ай овоз намекунад? Хай ки уже ман репа сахти бад навз мебинам, як будаким дига вихидни положение набуда. Як коре кунам ки ранги фишка буд, як чизе ки тупа придумад шидагачи. Ягон омада чӣ омадан ки ту як структураи давлатида кодр омада ки лицота нишон додан мумкин нест. Ямаш хабарои бардордан. Ай университет тамом дигар намехонӣ? Буд кардӣ диплом гирифтӣ? Технологический. Магистратура? Не. Дуюм образование. Бо мегӯянд ки реперо
соҳиби маълумот нестанд, дигим образование хонистанд. Хай айзик бошад нахондагие. Нашод чӣ гуфтанем дар як видео вақте ки Степа нашод батли шимол батл моҳи октябри соли 2017 нашод галасовани гап задаги буд ва ту гуфтӣ ки ма ва ту даст дода будем ки ҳамин темара дига намерасем. бо тавассути ҳамёни мобилии Салампе шумо метавонед ба Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Қирғизистон ва Озарбойҷон бефоиз пул равон кунед. Барои ин Саламперо аз App Store ё ин ки Play Market ба телефонатон насб мекунед ва тугмачаи переводро зер карда маблағи лозимаро менависед. Салампе ба шумо қурби асъори баландро пешниҳод мекунад. Баъдан ному насаби қабулкунандаро ва корташро насб мекунед. Баъд аз он дар саҳифаи дигар ҳамаи маълумоти шиносномаи худро ва ҷои истиқомататонро насб мекунед. Ин як бор карда мешавад. Агар ки ҳамаи маълумоти пуркартаатон дуруст бошад, пас шумо метавонед ба саҳифаи дигар гузашта ва маълумотҳои корти худро насб кунед. Пас аз он шумо метавонед ба номи лозима ё ин ки ба корти лозима пулро равон кунед. Маълумотҳое ки як бор дохил мекунед дар Салампе нигоҳ дошта мешавад ва барои бори дуввум маълумот пур кардан лозим нест. Салампе аввалин ҳамёни мобилии ҳалол мебошад барои интиқоли пул ки фоиз намегираду шумо гунаҳгор намешавед. Барои ҳамёни Саламперо дастрас кардан аз ссилкаи комментария буда ки метавонед истифода баред. Яъне ика шуда буд, барои чӣ шуда буд ва чӣ хешид ба конфликт ҳал шид нашид? Да пеши оперка шидаги буд ба фикрам. Тема дига гуфтем хайр ман гуфтам вам безор буда ин тема ман гуфтам биё кор нагирем ай пай корам бошем. Хешид не ки бо дар эптиҷи чӣ зиён да буд кӯя бор як конфликт шуда буд. Онҷа бо чӣ тема иши ки дига ма баъди устиё паранайдам не ки як бор гап задам қатишда хизмат. Гап задӣ? Чӣ хелай? Соз буд, ҳамин душанбе буданашда гап зада будам. Части иҷа бачаҳои клуб бисёр буданаш шиносо занг задан мара ки ҷавоб гуфтам биред телефонам кор мебитаниш. Ай байни чанд батальон рафтан ёфтанаш гап задам қатиш ки мақсад ҳама туғрияи бачаҳои хидиян ё бо ма сухан мекунам ки мақсад ягон дастгирӣ кунам. Як мутаассифона хорук рафт. ҳаяку хашма буда ва фикрам 10 моҳ мондагиам хӯмондагия хизмат мекуна ва худат вайни билет дорӣ? ирам бениҳоят чизи хубай ва нашуд биё 2017 гап занем. Иҷа дар хиёл мекунам як вапросе ҳаст ки вечно мара меган ва ма вечно мегум мана бовар намекунам ва хостум қайд ту суҳбат нашуд дар ин тема. Ту дарак дорӣ ки типа ма тура накрутка кардам, овозҳои Степара киштам ва общем ҳамира ту подтверждат мекунӣ ки якм нашуд овоз киштан ту мада муроҷиат кардагӣ? Даёд дорӣ? Ту мара гуфта били ки чӣ ба овозҳои ман намераванд, овозҳои Степа мераванд. Ама тарафавонам ки вай блок контента. Нест не ки ҳамон хашама медонам ки блок кардани шумо ягон шумо да фоида намеомад. Шумо да главни вақт интереси батли чӣ набуд. Бояд пул кор мекардед мақсад ки шумо да чанд харисун бисёр меомад ҳамон қахтам. Ягон одам манбаи даромад ча намехоҳад қатъ кунад. Не ман нашуд именно ҳамин темаро чӣ мекунам ки бисёри баъд мара мегӯян ки агар ки ту қачӣ мебудӣ овози Степара намекиштӣ ва ман хостам ки дар онҷа буд. Бисёр гуфтагӯ ки нашуд овоз киштан якм райдер мада муроҷиат кардаги буд ки чӣ ба SMS намерава. Барои ки ман даёд дорам ҳамин факт қопале гапа бугу ман Степара зада будам. Нашуд ҳама медонам ин мухлисои хичам бояд қоил шаванд ки ин батл ин нест ки бубро ягон чи бугӯ ё ту значи зури бу кумирта дар назари ту зур метавонад ҳамун батл одамо бояд нигоҳ кунанд бибинанд ки ӯ чанд қахондагӣ баромад кардагӣ ма чанд минут баромад кардагӣ ва тайёриву мақсад ту чӣ мақсад доштиву Степа чӣ мақсад дошт. Дар онҷа маълуме ки Степа дар онҷа батл накардагӣ бисёртар муроҷиат кардагӣ ба мухлисо ва ин чиз ба батл рост намегирифт. Рости гап ин темара намехостам кушам, просто момент чӣ гуфтам ҳамин чиза япрасимад ки ҳамин чиза даёд дорӣ ва нашуд батл мақсадат ҳаста оянда дар батл кардан ё ки уже безор шудагӣ? Намефаҳмам дига. Як каса ҳарчи гуфтан ҳамин нашида ягон каси мара хеле ҳарчи буга натонист қапида ҳамин карьерам да мара ҳеч ка ки
сахтам бурасам амуда заё бурам гумам рамезам ами шона фикр мекардам ки мебурая қатиш жёстка батл мешава ки буромади чӣ нагуфт. Шон реально тайёр буд ва просто текстошо нахонд? Шон ба фикрам тайёр буд. Иҷа як чизиш кардам, як пешакӣ подсказкаш кардам ки ака ту сарка аввал. Гуфт ки не, хиёлаш ки ман фандаш кардестам. Ма гуфтам ту сарка ки ман сар кунам дар наметавонӣ хонда. Не гуфт хиёлаш ки ман гам фокусои худаш ёре ки як фандаш кардестам. Майли гуфтам ман якум раунда сар мекунам, не ки ту дуюм раунда ту аввал сар мекунӣ. И хеле гуфтамаш бо ки майли гуфт худаш нафаҳмид ба фикри чӣ тема раста. Ма сар кардам якум раунда. Буду подряд мехондам. Опыт надорам яка шабо. Ма сар кардам, ӯ баъди сар кардани мо пагапое ки ӯро гуфтам ӯ одаме ки батлера шок намеғалта, бо темболи батлер нест шумо. Буромад полни гум кард. Хичарес ки дуюм раунда гуфтам бихон ту якум. Гирифт микрофона сумела хонд. Ранге ки як раунд хонд шон. Ҳардуша як ҷода хонда камакӣ буд. Як раунд хонд, ма ду раунд хондам. Дуюм раунда хондам, ранге ки дуюм раунда хондам. Ва ин гапе ки бар қасди Синат Шарипов шон раундашо нахондай, ин гап дар ту боварӣ дорӣ? Намедонам, не ки ами батле ки набуромадагие ку ин проблемаи ман будагӣ нест. Ира чиста дар сари ман хел бор кардани амихе мумкине ки шон харида боша батла. ҳам гонорари маро дода боша вазбурадам вахша ки ҳамин чиз набурад. Ин мебуромад беҳад безеб мешида. Мумкин ма дар проблема мешид. Не проблема мешид. Барои ки озина беҳад гапҳои сахти батлои будан ки қайта проблема шудагиам. Ҷост ки бад буд ая тараф хирсандам ки набуромад, ая тараф зиқам 50-50. В общем, нашодове ки Синат гуфт ки агар ки та Синат бахш бирси видеора мебурорам, нашоди чӣ гуфт? Ин шоу буд ё ки реально агар бахш мебирси видеора мебурорам? Намебуромад. Мара меқапиданам хеле ай галотка меқапидан, не ки ма бахш намебирсидам. Ма баҳри номусум барои батл намегзарам. Нашоду ки ҳаму вай видео кард ки в общем ответ дод ҳамаи чира, ба ту видео карди гуфти ки агар як ҷо чӣ шава ман запис кардагӣ мебурорам. Ва ту хиёл мекунӣ ки значит Синат Шарипов именно ҳаму зацепкаро қапида тема кардан ҳамира резинка. Ӯ аввал надиди ман ягон чӣ гуфтагӣ набудам, просто наме видео кард, газоват кард, гапҳои ҳархел гуфт ки штоб ман ягон гапи не то бизанам. Жда доштан ҳамин кора создават кардам да через ман ки ман ғалти дидам тема да, не ки ин тема чиста падзаёби ма сӯзондагӣ нест. Ин масъулияти байни ду нафара. Сината кадоми дигар ки ҳамин чиз набуроя шармандагӣ. Фикр мекунам Синат дар ин чиз зарар дод. Зачем? Охир мумкин ягон мухлис шон ё мумкин шон худаш ҳамун зарарша барқарор кардаян. Мумкин зиёдтиш додагӣ бошан, илтимос кардан ҳамин чиз набуроя. Ман метавонам ин чиза опровергат кунам. Барои чӣ? Барои ки ҳамун момент шонда бениҳоят пул бисёр дар кор буд ва худ шоҳиди ӯ чизо будӣ ки вай конкурс кард ки конкурс оян нотамом ай бисёри кас дар комментариёш менависа ки тавассуи моро баргардон. Иҷа дар гап дар ӯ ай ки мошинша Range Rover дошт, Range Roverш яке нест шид. Бо иҷа бо хабарҳо ҳастанд ки шон монетизасияша худаш намегирад изза того ки як касе қарз дорад ва ӯ хизад ӯ қадар сума бо Синат дабта Синат кора кунад. Мумкин ягон ҳам дигарфаҳмӣ кард ё ягон мухлиси преданиш пайдо шуда ки пурра хеле мухлисои пулдор. Ягон хеле мухлиси туда пайдо шудагиам хеле. Ма бисёр дорам мухлисоям хеле мақсад састаяни поддержка мекардагӣ. В общем, ин теорияра олиам загадка метавона мона, лек як як рӯз ҳамин чиз рӯи об мехезад. Да, любой секрет як рӯз рӯи об мехезад ва агар ки ин факт боша, значит сабаби набуромадани батли райдерашон и райдер набуда, ҳеҷ хеле ки райдер худаш мегӯяд ман ҳеҷ чӣ нагуфта будам. В общем, ҳамин гап гирифтан ма бирида будам батла, ма зада будам. Ман намежда ҳайронам ки медонӣ мара чӣ гуфта будам? Ман гуфта будам ки ана шон тамом ай ситуация буромада наметавонам. Ман намедонистам чӣ хеле, лек ман гуфтам нигоҳ кунед шон дар ҳаминҷа қоқ мебирояд. Ва чӣ хеле дидам дар байни хеле ту виноват буромадӣ,
ҳама тра расидан шон чиз табромад ва ай рӯз снат абишат кард ки ма тра атвед метам рӯзи 1 декабр снат атвед дод ай снат бахшиш пурсид ва бо ай снат иҷозат рас ки равндо абром снат гуфт ки хай буда канал патул амихе позиция неки шон қоқи қоқ буромадаги нест аё просто мумкин кроссовкиёш тар буромада барои шогирдош ҳама видео кардам гуфтам ку бой доди ралик чанд кас ба фикрам бинин ралик амуҷа буд абадарам буд абада буд уҷа бо ки буд ҳай бача одамои нейтрали не одамои нейтрали и карлион ора меган ки хай тараф Хусейн Тайсон урам чӣ мегӯяд амуҷа коми буд мега мара омадан як сеш одамои нейтрали мактаби хича ралики гуфтага у аудитория дораз значит ҳамон аудитория фаҳмид ки шумо боед в общем ози шинапсам меган я азадаги шаҳамин хеле фокус қайднам шинапсам меган баъд мо я история дигарам медонам хеле историяра фаҳмидагим адаказат кардан нестай барои ки ягон хеле исбот нест меган барон хатиам фристайл кардаги будай да парки победа яки кардага яки ман мухлисои шонда мақсад ман шумо ягон чи надорум ягон душманӣ надорум мамад бародари мачаи чо ине ки шонда гап нест нашоти нами мани оркиниш ай палажини буромаданаш не ки да батл ма шонтона задам ҷавоби саволиш қатира ма дар рӯи хичам мегум хичам медонам ма задам шона не ки ма медонам мухлисои шонда як чиз шонда қоил шидагим ки дашон чизеро ёфтагиам ки дилшон намемонаашон ва и хеле тарафдор доштан ба фикрами беҳтарин чизае ки хит кирд любой ситуатсияда мегӯям ку брат любой ситуатсияда қадидам қадар брат ҳамун солода қапида ҳамун соло қапида истодагишона мухлисон мумкин ҳамун соли 2012 рас кардаги бошанд чизи музикалиш не ман шуд музикали не ман шуд и ки любой братет қатитай бихоҳӣ нахоҳӣ як рӯз на як рӯз дафа ягон гап нофаҳмӣ мешавад но хит ки ая ҳамун вақт ҳозира я намуд қатишанд ки фарқ надора чӣ кор мекунад бо мега ки ҳамун поён ая чиза ка капа шадуд кунем ура реалия капа шадуд мекунад ва оша бале хантона бизанем ва ба фикрам агар дар зиндагирам ҳам хеле бошем чӣ хеле нисбати шонем чӣ пастиву чӣ баландия қати шонем агар дар зиндагиам хеле бошем ба фикрам шумо да одаи муваффақ бадан наметавонад чунки одаме ки вафодорае ҳама вақт як хел як чиза то охира мебарад ва ояндаш хубае ва овозае ки элон дар барномааш гуфта буд нашод батли тв фавик олиам нераскритие в общем ты гуфтаи хай ман фикр мекунам ба не фикр не ман на сумшон гуфтум надора мегаоқа сум ман сум мегуфтаги ва қайда мекунам суми ранги батл қатишон нагуфтаги хуи не камтар ман бояд аюда зиёд бигум ака мақсад не ки ба хотире ки ман медонам бозори тоҷикистонда чанд қасмаи чӣ хелияд бо камтар дилсӯзӣ мекунам ба расчёти кисаи хичон гап задам негуфтам в общем батл кадаи фавик намешавад бачако чӣ хеле медонем кади ралик фит кади и чӣ хеле ралик и чиста барои аудиторияи нав ба ҷалб кардана ё ки чиста по-братски фитае чанд камо шинос будем мақсад ҷура будем чанд соло хай ака дига гуфта ӯ дига хел мехонам ман дига хел мехонам имонам бахирем бикишем мақсад ки хай ҷову макони шумо ҳамин кор шид айрӯи ҳурмат айрӯи творчество не сабаб дар чие ки ралик вообще дигар шида ман ралика то соли 2019 моҳои апрел ӯ вообще дигар одам буд не ки баъди ӯ бениҳоят хиёл мекунем ки ӯ ралики пешнара хӯрдае ки ҷои кадаи дигар одамае бача калон шида хай калон шида моҳамака мо пешти меомадем даврое ки батл мекардем ман 17 сола будам ҳоз ман 20 чанда коми дагдор мешам ва нашод хезе шумо гуфта будем ки перезагрузка мешавад ва исмаил предлагат карда буд ки ам хеле консерт нестай ва бо дигар биём иштирок кунем ва баром гуфта буд ки
یک تا دیگه تشکیلش میکنیم خیزه پیرزگوسکا و تو گفتی که خیزه دا کیه ما هم خوش نیستگی اوخی اگر میشید ما هم خوش زالی بوی خی پیش اگر نمیشه کیه دا خیزه کیه یا کیا سوال تو دا خیزه لونلی وجوده ما کارلیون وجوده لونلی в общем я трек хонд арбалет حرکت نکرده بله صاحبش کارلیون ای پاسی کروی خود چه کارلیون روز خیزه نیست والله خودش داری نیاز هیچ که خیزه نیست که خیزه همون ما بچه خیزه همونه که همکاری یا جویگی دا نیستیم دیگه نیستیم نه قطعی کارلیون چند قفید بود میشه و بودن شفید نکی خیلی نه برای که ما میزونم که تو کارلیون ادنشینی تو بینی باید وقت شما سوزیم ایدینی ما قطعی کارلیون همه بسیار چی رفت آمد دارم ای بچه خیزه و قطعی بارم از قطعی بارم رفت آمد است قطعی в общем شنابس دیگه بچه‌هایی که غیر کارلیون بارونن و یود خطی چیه نه ما فیت یگون پلان کارنگی نیست ما یگون مقصد ما یگون خفاگری یگون ندارم پروستا که خیلی بچه کلان شدیم روی زندگیمون هر طرف شد ای پای کور بور شدن در کار مثال کاری او در پیش من نقلده که پیش ما بیام و کاری ما در پیش من نقلده که مقصد ما پیش بورم حتی اگه یگون کنفلیکت حتی خیلی نه وقتی خولی ما نمیونه که ما بریم پیشنا بشنیم کیف کنیم یگون جو برادری هست یا برادری هست علامت پیشنا هست نه که خیلی رفت آمد گروپا نیست نه گروپا نیست خیلی نشد چه خیلی چی گفتنی в общем خیلی که لونلی گفت شخیر ایمو وقتش چی پلانی داشته و او گپوده تو شخیر ما یا ویدیو را نگاه کردم کلیپ کرده میرا و اخیر در قطعی شون چی میکنه شهریار ما ترا صبح بوار نمیکردم که تو صغیره خیلی کورو میکنی تو یا اون خیلی رنگی بگیم که خیلی رو بگواره اگنت اگنت خیلی کچگیش خودت میدونی چی در کنه اینجا گفتم مقصد ما نمیدونستیم که شخیر خیلی ما خطی شخیر در جز زندگی میگم ما شخیر خونمون بردگیم پولا بردگیم ما شخیر مقصد چند وقتا میگشتیم اونجا مقصد جوران بود گفتیم بیا جا بریم قطعی از جویگی میکنم ما صبح بواری نمیکنم شخیر درقی بچه‌های خیلی کارو را بکنن نه که در حق ما یگان کار کردگی نیست ممکن که اونم زیدیتی یگان میدونم ممکن همون جورگیمون مقصد پیش راش گرفتگی که اوید ما یگان کار کردگی نیست یادم که اوز شخص دار ندوند من نمیدونم شخیر خودش چند بار تاکید کرد که ما یگان خیلی اگنت نیستم و مرا سر کردن خیلی گروپا چکو کنم в общем معنی گپش همین بود اکی خیزه 20 ما دگاوراشون ندارم کولور نمیدونستم چی گپای او شاو چون پرسیدن در کورا کرد نه او دا ویدیو ابراشن لونلی میگه که دیگه خیزه اولاد گفتن نمیتونی او برای همون گفت که مرا سر کردن و مرا باید یکون جواب بتم که نمیدونم که پرابلم چون خیزه اولاد گفته از مرا بگم مرا خار نمیکنم برای من نمیگم خیزه اولاد سال چند ریپا سر کردگی؟ سال 2013 آخر 14 آوا 14 ماه январ سر کردی و 15 چمپیون ایچ خیلی بسیارتر دامی ودخنوی ترکی کردگی در ریپیتوژیکی گوش میکرده مقصد خانگیم کلانترو ایمو گوش میکردن ریپیتوژیکی؟ نه ریپیتوژیکی نه ریپی زاروبیج نه ریپیتوژیکی کی را گوش میکردن کاسیتا بود خونه باید من دیسک کاسیتا دا زاروبیج نی بود دیسکو دا ناو دیسک برو اومده بخیر کامپاکت دیسک ست تامد بود نه تو میخورد ای چیز بود رپی اسماعیل بود ای نابوچون بود اسوی نمیو بدن هم قبل هفته 8 رپ داشت همون دیسک هر روز پافتار رو گوش میکردم میرفتم اون کیاسکو دا میپرسیدم رپ ندارن و یا رپم MP3 داشتم چی میکردم یا سامون میدادم یا تباید میپارت یا رپ میپارت ها روزم خیلی هستم میپارتفتم برای مکتب میدادن من میخوردم میرفتم اونجا داد رپش میپارتفتم یا 10 روز رفتم خیلی اون پاتسان زایبا چیزی که یه براچکت دیوونه کردم ما دیسک بگیو نه دیگه دیسک شادات بردم دیسک کرد 80 تا رپ تاجیکی اما تاجیکی کی بود
Абада буд. Ҳам Дисофу, ну? Дисо, ана он Дисо хати ваҳдатиё. Намай он буд. Штида бу репи тоҷикӣ ҳақорат нависондаги буд. Учен ҳама репа ҳақоратӣ мегуфтам, ҳақорат нависондаги буд. Пишти диск намефурӯхтанд, дар витрино намемонданд, ва ба ҷоя ки касро мефурӯхтанд, вообще ман ҳамуҷа саршида гирифтам. Хайр, раҳмат барои омадан брат. Насиб карда боша проектҳои нав таждид дорем. Хак медонем фит қати раликай фит таждид дорем ва бачаҳо боло дар канали райдера дорем подписаться кунем ва трек қати раликай интизор бошем ва боварӣ дорем ки ралик чӣ хеле худош гуфт вай ҳаракат кардагие ки ҳамун форматере ки райдер падават мекунад ҳамун хеле формат кунад чтобы ҳамун трек жёстки биёяд треки ошиқӣ ждад накунем ва ждад мекунем ки дар бораи чӣ гап загем ва по-любому бояд ягон касе ягон чӣ гуфтаги бошад бораи как никак андеграунд худаш и яке аз паҳлуош и жёстки ответоа. Раҳмат брат барои омадан. Раҳмат шумо. Зинда бошем бародаро. ҳамиҷо даем.